авиасейлс дархост намуд ба ҳамаи шумо бирасонем ки тамоми чиптаҳои ҳавопаймоии арзонро ҷамъоварӣ намуданд. муфассал аз ин сомона аз назар гузаронед. салом ба кулли дӯстон, нафароне ки шоу барномаи парвозро ин навбат ҳам мешунавед, ҳам тамошо доред. фарор аз як шоми зеборо муборакбод мегӯям. имрӯз меҳмони мо ҳастанд оне ки дар олами реп мақому мавқеи хосаи худро доранд. дар дили миллионҳо, ҳазорон яктарафӣ зад, миллионҳо ҷой гирифтанд. дар консертҳо, дар бошукӯҳтарин саҳнаҳо, ҳама баробари ин ҷавон сурудҳояшро мехонанду шӯхӣ мекунанд. ҳамаи гуфторҳояш, ҳамаи суханҳое ки мегӯяд дард аст, ҳасрат аст, як қисса аст, як ривоят аст, як ҳикояте аст ки аз зиндагӣ мегӯяд аз зуни дили дида. оне ки дӯсташ медорем, ин навбат Карлион ва Азиз Азизов меҳмони мо ҳастанд. хуш омадед мегӯям. салом алейкум. радио Азия плюс ва акай Меҳрубонҷон Зокирӣ, ҳазор омад барои даъвати шумо. ман хушсандам ки дар радиои Азия плюс ҳузур дорам ва бо мухлисон ва бо шумо ҳамсӯҳбат мешавам. ташаккури зиёд аз дидортон, бисёр шод ҳастем. хоб, дар ҳаёт махсусан бисёр як нафари хоксор, самимӣ, меҳрубон, бо ҳамагон хушчақчақ, доимо даст дода, салом дода, бо ҳама дӯстон наздику қарин. валекин дар саҳна он таври бошукӯҳ ки дастнур аст. чӣ хел эҳсос мекунед вақте ки дар саҳнаҳои калон мебароед ва ҳама баробаратон мехонад? шумо дуруст қайд кардем, дар саҳнаҳои калон мо махсусан дигар намуд худамонро нишон медиҳем, чунки ин харизма ном дорад ва кӯшиш мекунем ки аз қонунҳои мусиқӣ ва шоу-бизнес берун набароем. лекин дар гуфти шумо дар кӯча ва дар берун дар хона бо ҳама якрангем ва хоксорӣ албатта ки аз хона, аз тарбияи хонагиҳо ва волидайн гуфти гапо пайдо шудага. беҳтарин. хоб, махсусан мухлисон бисёр шуморо иҳота мекунанд, баробаратон суруд мехонанд. то чӣ андоза ин чиз барои шумо илҳом мебахшад? илҳоми 100% мебахшад ба мо. гуфти гапо илҳоми баланд мебахшад ки мо рӯз ба рӯз боз бақувват бишем, рӯз ба рӯз мустаҳкам бишем ва рӯз ба рӯз хитои нав ба нав сурудое ки ба дили мардум ҷо мешаванд ва ҳамун таърихи историяе ки мардум доранд ҳамуро мо замзама мекунем ва одамҳо хушона дар ҳамун музикаи мо меёбанд. яъне ки бештару бештар ба он хотир ки бо шумо ҳамовоз шаванду якҷоя хонанд, шумо бояд зинда хонед. ҳамин аксарият дар консертҳои калон ҳам, дар стадионҳои калон ҳам шумо зинда мехонед пайваста. ба чӣ хотир бисёр аз сарояндагон ва реперон бисёр моментҳое ки зинда намехонанд? ба чӣ хотир? барое ки дар бисёр чорабиниҳо ҳолате мешавад ки ҳамунҷода аппаратураи нағз надоранд. ба ҳамин хотир ягон вақт аз 100%, ягон 10%аш фанераам мехонем. фанера яъне фонограмма. баъзан вақте ки аппаратура бисёр проблемаи асосӣ барои тамоми санъаткорон, на танҳо барои як нафар ду нафар, дар ҳақиқат ҳам агар вақте ки таҷҳизот зур аст, ба қувват аст, микрофону 100% ба қавли зур кор карда истодааст, бемалоламин шу нағз илҳом омадан мегирад, боз хиёлатон хондан гирад. хоб, Карлион зиндагиаш чӣ гуна оғоз гардидааст? Ман дар куҷо таваллуд шудаед? дар кадом муҳит, дар кадом оила? Карлион яъне ки Азиз Азизов шаҳрванди пойтахт аст ва асли ватан аз тарафи Кӯлоб ва мо кӯдак будем вақте ки мо аз Кӯлоб ба Душанбе кӯчидем ва хусусан ман дар шаҳри Душанбе дар мактаби Абда ва дар донишгоҳи технологии Тоҷикистон омӯхтам ва баъд аз ӯ моро ба хизмати ҳарбӣ бурданд. шумо хизмат кардага ҳастед? бале. Карлион хизмат кардага аст. дӯстон, шунавандагони азиз, ва инҷо бояд мо каф бикӯбем. офарин. бале. ана ҷавонони ғайюр. баъд аз хизмати ҳарбӣ боз чӣ хеле ки мегӯянд, хизмат ин мактаби мардонагӣ аст. моро бақувват кард ва дар он ҷо низ суруд менавистем, шеър менавистем. чӣ хеле ки ман то ҳозира ба ҷурӯҳом мегӯм, ба одамои наздик мегӯм ки мо як варақ меёфтем, дар болои санг текст менавистем ва дар болои санг ҳамун шеъромонро менавистем. ҳамун шеъро
нав бигем хит шидестан, нав мардум ба қадри ҳамун текстҳо расидестан. ман беҳад хурсанд мешавам ки масалан ягон шеър ё ягон мавзӯе ки ман 2017-2018 хондагиём ҳозир дар кӯчаҳо мешунавам, ҳозир ягон каса мефаҳмам ки ҳамон одам ҳамира гӯш мекунад ва нағз мебинад, чун қоил мешаванд. беҳади бад хурсанд мешавам ки ҳамон вақтҳо чӣ хел мушкил буд ва ҳамон рӯзҳои мушкил меваш ҳам имрӯз буда. дуруст. баъдан чӣ аст, яъне ки дар кадом мактаб хондед дар ҳамин шаҳри Душанбе? мактаби миёнаи абда. шумо ҳам дар чанд мактаб дидед ё якта мактаб? Не, як мактаб. дар кадом ноҳияи шаҳри Душанбе зиндагӣ кардед? Фирдавсӣ, ноҳияи Фирдавсӣ. беҳтарин. хоб имрӯз ҳамсинфонтон, ҷураҳоятон чӣ хел муносибат доранд бо шумо? вайҳам хеле фахр мекунанд. рости гап ҳолате мешавад ки ягон момент ягон ҳамсинфам дар WhatsApp занг мезана, бигем дасти ман намераса ки ман ҳамон момент бардорум қатиш ҳамсӯҳбат бишам, ягон видеовизов дар ҳамсӯҳбат бишем. баъди чанд лаҳза маро мебинам, мега бача чӣ ба телефона навардошти, иҷа да як-ду мухлисат пайдо шидагӣ буд, қатим кор мекунанд. ман мегӯм ами бача ҳамсинф ман маро бовар намекунам. ман мехостам ҳамин чиза доказат кунам, нишон тиём ки ту навардошти. мега хай мебинем ки фахр мекунам ва кадом вақте ки аҷоя мешинем ҳамун ними суҳбаташон, ҳамун савол-ҷавобай бигем ки интервю мегиранд. ай ма фақат ҳамин бисёри наздикам ҳамин хелан агар вақтҳои зиёд маро набинанд, муддати зиёд набинанд, баъд вақте ки бинанд аллакай интервю сар мешавад. вақте ки хосатан махсусан дар саҳнаҳои калон баромад мекунед ки ҳамсинфонтон махсусан соли пеш дар Москав ҳам будед. чӣ хел аҷоиб зур бо тантана ва уман дар ипподроми худамон ҳам як саҳнаи бисёр бошукӯҳӣ буд. вау, даҳшат буд ба қавле. ва дар ҳақиқат ҳам онҳо фахр мекунанд ва бисёриҳо мегӯянд ки мумкин خودش کاتش گرفته است دست امروز های پاری رفت ممکن همه خیلی حالات رو عموما خودت مشاهده کرده عموما از همین حالات چه خیلی گذشته است خیلی شما ناز میدونین که در وطن ما هم خیلی انسان ها هستند کم هستند نکی هستند با یک نمیخوان که پیشروی یک کس شود برای همین در سر خود هر فکر رو جا میکنند نکی ما با فکرهای سری وایو کار نداریم کار خودمون میکنیم و پیش میریم فقط و کوشش میکنیم که همه وقت خاکسار بمونیم چون که این شهرت نوکی و این مردم را بسیار میشناسند این همش یک دور است یک مورد است مثلا سال دیگر و سالهای دیگر اگر من همین کار را دوام ندیم میخوام که همین خیلی که حاضی ما را دوست می‌دارند موزیکای ما را دوست می‌دارن خاراکتری ما را دوست می‌دارن میخوام که آینده هم خیلی باشه و آدم‌ها حالش نشوند بهترین البته خصلت اساسی هنرمند باید همین گونه باشد ایواز نشود و ببینید مخصوصا عالم شو بیزنس و عموما رپ این ژانر باز هم فرق کننده یک جایگاه خودش را دارد در همون وقتی که شما ایجادیات رو آغاز کردید و عموما پیوسته در ایجاد بودید رپسرها هم کم نبودن مثلا رپسرانی خیلی زیاد بود عموما موقع یافتن بین جوانان این گروه جامعه که رپ رو دوست می‌دارن مخصوصا شناس شدن و بدلی آنها جای یافتن آسان بود برای شما چه خیلی مشرف کردید همون لحظه رو اگر به یاد بیارید مشکلی هایش چه بود و بعدن چه خیلی یک بار کدام سرود شما رو بین مردم باز هم مشهور کرد مشکلی خیلی هم زیاد بودن چون که رپی ما از رپ دیگران فرق میکرد چون که ما اندرگراوند میخوندیم اندرگراوند این به قوله که رپی کوچگی رپی سیاه رپی حقیقت لیریکا نام دارد بعدا عاشقی هم میخوندیم رپ های عاشقی هم میخوندیم لیکن همون وقتا هم رپ های عاشقی ما خیلی فرق میکرد از رپ های عاشقی دیگران با مانندی رپی عاشقی با 84 اینا بود مونا هم بود و کوشش میکردیم که روز به روز پیشروی کنیم و پیشتر رویم خیلی ها مشکل بود لیکن از چی سبب ما پیش رفتیم چون که ما بسیاری بودیم در یک گروه قریب که 18 نفر و 16 نفر یا 18 نفر بودیم هر روز کاری ما بعد از درس یا اینکه بعد از کار با استودیو می رفتیم یا جویا زنده خوانی میکردیم فریستایل میکردیم بگیم که از یک دیگر یک چیز آموختیم یک کس از من آموخت من از یک کس آموختم و گفتنیم که آدم در توقعی پیش رفتن نمیتونه چیزی که ما یاد گرفتگیم ای بسیاری یاد گرفتگیم از بسیار گوش کردن موزیکا از بسیار دوست داشتن موزیکا و رپ و بسیاری بد نویستن نمیدونم حتی نمیدونم که ما چقدر میسره و چقدر
куплет навистагием да ҳами нависта рафта ҳамин гирифтед тӯли 14 сол ё ки 12 сол аз синфи 11 бигем ки шавқ дорам ҳамун давра ҳамин шавқи навистан пайдо шуд ва давом додан гирифтем ва як ҳолат ҳамин батл байни ҷавонон пешрафт шуд ҳамун лаҳза ман низ хостам ки ҳамин батл як бор кунам ва як бор кардам ба хотире ки мардум да маъқул шуд ва мардум ба ман илҳом додан ҳамин чиза ман як бор небо 8 бор кардам баъд 8 бор кардам 8 бор ғолибият ба даст овардам ва ҷанбаст кардам бигем ки 8-0 да як трекам гуфтагим бигем ки ҳамаш шинос нестанд ва як дута аз онҳо якташ ризон буд якташ ралик буд якташ биглион буд бигем ки ӯ давра ҳар кас аз ҳар тарафи тоҷикистон меомад ва батл мекард ва дар душанбе ҳам низ бисёр буданд батлерон лекин зураш кам буд ба ҳамин хотир мардум моро ҳамчун батлер аввалда қабул кард лекин ман намехостам ки мардум моро ҳамчун батлер қабул кунад чунки ба ғайр аз батл ва репои андеграунд боз ман тавоноӣ доштам ки репои ошиқӣ сурудои нағз бирорам ва соли 2017-18 як трек бо номи 2055 бировардам ки дар уҷада ман ҳамин 2055 образ метиҳам ва бо ҳамин чизора ман ба завҷаи худам нақл дорам ва ба мардум нақл дорам ки ина мақсад 2055 шид ман бо нағз медидам яъне бо завҷаи худам оила мешавам бо оилаи худам бо ҳамгурӯҳҳои худам дидам хеле рӯзо мегзаронем наберо мактаб мераванд ё ки боғча мераванд бибиаш ба ман чой мекашад як бор ба шумо совет метиҳам ки гӯш кунед ҳамун трек бисёр ба ман шӯҳрати нағз овард баъд аз вай 2020 сол треки моҳпарӣ бо клипаш ки як кадр аст дар хуҷанд дар қайруқум ҳамун шабе ки мо ҳамин клипа партофтем саҳар хестам саҳар уже дигар саҳар буд как будто уже дигар рӯз буд бигем ҳамин медонистем ки ҳамин чиз мегзара мардумда лекин намедонистем ки хе то ин дараҷа мегзарад ва рӯзе ки соли 2020 рӯзе ки моҳпариро партофтем қати клипаш уже пага саҳар дигар рӯз шуд бигем уже саҳар шуд корбори мо ман бояд дигар хелакунам эҷод кунам уже моро эстрада қабул кардан уже баъд аз ҳамин треки моҳпарӣ уже моро эстрада қабул кардан фаҳмидед ки воқеан ҳам сабку услуби метонем ҳам бале метонем ҳамин тарафа қапем ҳамин тарафа чунки музика граница надора яъне ки сарҳад надора музика чаро махсусан Карлеонро ин тахаллусро барои худатон интихоб кардед ин кай интихоб кардед махсусан Азизов махсусан номатон Азиз бале Азизов ин насаби шумо бале номи падари шумо чи аст ҷурахон яъне Азизов Ҷурахонович бале чаро Азизов ба шумо ном меросӣ гузоштагӣ ҳастанд не номи бобокалонам Абдулазиз будагист ба хотири ҳамун номи марам Абдулазиз мондагиана лекин ҳамихе калонтаро одат кардан азиз гуфтан аллакай дар шиносномаам ҳамихе омад азиз омад дар гуфти гапо дар даҳони дӯстонам дар даҳони ҳама азиз ҳамихе дигар Абдулазизам небо азиз истодем азиз шуда рафтем бале азиз шуда рафтем Карлеонро кай интихоб кардед ки инро барои шумо интихоб кардагиаст Карлеонро хусусан худам фикр карда кофтам ва ёфтам аввалин дараҷа филми Крёстный отецро тамошо кардам ки бисёр ба ман илҳоми баланд дод ва бисёри характерҳои мардонагӣ характерҳои одамиро дар он ҷо дидам ва омӯхтам ва баъдан фаҳмидам ки Карлеон ин маънояш шердил мешудааст бале ба ҳамин хотир хостам ки ҳамин тахаллусро ба худ гирам ва баъде ки ман ин тахаллусро гирифтам уже камтар мардум дигар қабул карданд пештар фақат азиз баъдан махсусан Карлеон таға буд махсусан ҳамин гуна шуморо шинохта буданд гурӯҳе аз ҷавонон хоб айнан чаро ин гуна интихоб карда будед таға барои чи таға сози тинҷи хуби бале дар тарафи мо тарафи клубда бисёр ман мерам меом ҷада хеш табор хонагиҳо тоҳозира ҳастанд ва мо дар душанбе ҳам бошем дар ҷада ёру наздикон ҳастанд ва дар он ҷо ҳамаи одаморо қариб ҳамин одамое ки ай худаш камтар калонтарак ай ҷинси мард бошад таға гуфта фарёд мекунанд муомила мекунанд ва аз кӯдакӣ ман мехостам ки дар кӯдакӣ дар синфи чорӣ
ман аллакай амак шуда будам. Бигем ки бародари калонии ман аллакай зан гирифта буд ва баъд аз 1 сол ӯ кӯдакдор шиду, ман амак шудам дар синфи 3 ё 4 ва дигар рафиқонам тағоӣ буданд. Ман ҳам сахт мехостам ки ҳам як шавқи кӯдакида мехостам ҳам таға бошам, да ҳам як кӯдак бошам, апа дошта бошам, як хоҳар дошта бошам ва ба ҳамин сабабе ки на апа дорам ва на хоҳар, дар амин шавқ орзуи кӯдакӣ ба калониям омад ва дар давраи донишҷӯӣ ҳаминро хостам камтар реализация кунам ва ҳамин таға амалӣ нашавандаи амалӣ шуда гӯяд. бале чанд трек да ҳамхе чанд треки аввалда Карлеон тағотай, Карлеон тағатай, Карлеон тағотай ҳамхе гуфтан гирифтам ки дидам ки мардум да маъқул шидеста. Баъд ҳамхе оста рафтан гирифт. Бози дигар дар ҷои моро мебинан ё ки акаи азиз меган, ё ки Карлеон меган, ё ки таға. ҳамин се намуд. Умуман барои падар модаратон чанд фарзанд ҳастед? Чанд писар? Чорум писар ҳастам. Дар оилаи мо 4 писар. Кенҷаги шумо? Бале. Аз ҳама майдагӣ. Эрка будед мақсад ҳамина гирифтам, мани либоса мегирам, мани чӣ будед характеритон? Бале, як ҳолатро мехоҳам нақл кунам. Дар синни 3 солагӣ ё 4 солагӣ падару модар ба хуҷанд мераванд ба тамошо ва марам қатишон ҳамроҳ мегиранд ва падарам нақл мекунад ки ту дар бозор як велик харидӣ, бо омадӣ аэропорт як велик дига харидӣ ва мо аз хуҷанд ба ту 2 велик овардем. То ҳозир ҳамира нақл мекунам, мегӯянд ки беҳад эрка будӣ ва кӯдаки хурдии маро низ мегӯянд ки ҳамин азизчаеда, ҳамин бисёр ба ту монандай, эркагишам ба ту монандай ва кӯдаки майдакии марам ҳамин ба номи ман файрод мекунам бисёр вақт. Беҳтарин. Кай оиладор шудед? Пеш аз хизмат соли 2015 оиладор шудам, вақте ки донишгоҳро тамом кардам ва ҳамаи бародаронам ба хонаҳои худшон рафтан ва модар бигем ки танҳо монд ва ё тасмим гирифтан, иқдом гирифтан ки маро бигем оиладор мекунанд ва баъд аз донишгоҳ маро оиладор кардан, бигем 2015-16 буда. Келин медонист ки шумо рэп мехонед? Бале. гӯш мекард? Мисол яъне дидаги пеш аз оила гӯш мекардан, лекин ҷиддӣ қабул намекардан, чунки як ҳавас фикр мекардан. Бале, ҳавас фикр мекардан ва фикр мекардан ки баъд аз донишгоҳ ман аз пушти ҳамон таҷрибае ки мисол аз донишгоҳ омӯхтам, ҳамон таҷриба қатъӣ кор мекунам, лекин афсӯси хеле нашуд. ҳозир чӣ хел назар доранд? ҳозир чӣ мегӯянд? Мисол вақте ки ба консерт, ман консерт дорам, ман клип дорам, ман ин чорабинӣ дорам. ҳозир хуб қабул мекунанд. Ҳамин як 3-4 соли охир, соли 2019 вақте ки ман ба кори муҳоҷиратӣ рафтам ба Москва, дар ҳамон ҷо ҳам бигем ки ҳамин рэп, ҳамин музика мара намемонд. Ман кор кунам, як модда иҷа кор мекардам, дигар намефурид кор кунам, як модда уҷа кор мекардам, ҳушм ба музикаву рэп мешид. Мерафтам студиода мегаштам, наметонистам кор карда шурӯъ. Чапасар гаштам, омадам баъд аз 7 моҳ. Баъд падар гуфт ки ҳам хеле як ҳамкор дорам, дар ҳозир дар қади Хитоиё кор мекунад, ту бо сабабе ки англисиро медонӣ, тура корда қабул мекунанд, оилакиш беҳад хубае. Ман аввал да ҳа гуфтам, лекин баъд оста фаҳмонда додам ки ина масалан ҳамин ҳамгурӯҳҳои ман аз байни 10таш ё ки 12таш ҳамин 1-2таш ина нигоҳ кунед аз ютуб, аз музика пул фоида дидестан, ина консертҳо мераванд, ҳар хел банкетҳо мераванд, ҳамин чиз фоида меора. Мақсад ман ҳар рӯз қариб хонагиёрам мегуфтам ки ҳамин чиз камтар сабр кунед, ҳамин чиз як меваи хича меора. ва рӯзе шуд ки даже падарам гуфт, оилаам гуфт ки ту ҳамин чиза моро мегуфтӣ, мо бовар намекардем ва чӣ хеле ки ҳозир мебинанд, ҳозир ҳамон вақте ки либосҳои мара ҳатто дарзмол мекунанд, ман ба консерт рафтам, мебинам ки як хурсандӣ доранд ки ман кори чӣ мекунам, мардумам мебинанд, дар кӯчаҳо даже мебинанд ки мардум чӣ хел маро ҳурмат мекунад, ягон фикри негативӣ надоранд ба мо. ба ҳамин хотир хурсанд мешаванд ва хуш қабул мекунанд. ҳозир соҳиби чанд фарзанд ҳастед? соҳиби 3 бачаем, шукр. шумо ҳамон ҳаёти падаратон? Бале. аз байни бародаронам ҳамин тоқа ман духтарча надорам ки хай иншаалло мешавад. сурудҳои шуморо мехонанд фарзандони шумо? бале, ин хам мешавад ки мехонданд вақтҳои пеш, оста бигем ки ҳамин кӯдак чӣ хела ягон чиза
замзама мекунам, ба калонтаро маъқул мешава, калонтаро механданд. ба рӯз амра бисёри бад мекунам, уже калонтаро ягон чӣ намекунанд, реаксия намекунанд. Аввал бисёр мекарданд, ам хе байдуро бисёр мехонданд. ҳозир фақат ҳамон сурудои мултикошуно мехонанд. мисол шумо роҳи душвори мисол ҳамин жанрро гузашта рафтед. Худатон медонед ки чӣ қадар лаҳзаҳое буд ки мумкин зиқ мешудед. Мефтед ки эй чӣ ба нашуд, ҳамин қадар меҳнат кардем нашуд, фалон ин он. Хаб ба ҳар ҳол боз муваффақият, офтоби хурсандӣ ҳам хандед. мисол мехостед ки фарзандатон ҳамин роҳ баравад. мисол монанди оне ки шумо ба падаратон ба модаратон фаҳмондед, омада гӯяд ки додо ман ҳамин хел қабул кардагиам, ота ман акун дигар тамом. мисол шумо мехостед ки ҳамин роҳи шумо ке равад ин мақсад. бале, аз хеле сол мешавад ки ҳамин як фраза дар калаи ман ҷое мегӯянд ки ҳамин кӯдак чизе ки мехоҳад, ихе не ки кӯдаки булҳаваста, ҳамон кӯдаке ки як чиза бисёртар мехоҳад аз байни дигар коро, ҳамон корда иҷозат битиҳен, калонтаро иҷозат дода шавад ки кӯдак ба ҳамон чизи нағз медидаш бикуна, кор куна ва хонад, ҳамон чиз ба вай мева медиҳад. мумкин манам даже дастгирӣ кунам, агар ягон фарзанди ман хеле талант дошта бошад, таланти навистан, ихе не ки ман ба вай нависиму вай рафта бигем ман хӯрока тайёр кунам вай хӯрад. чӣ хеле ки мо меҳнат кардем, агар ҳама хе меҳнат кунад, ман иҷозат метиҳам, агар ман вайда нависаму, ман вайда музика тайёр кунаму, ман вайда студия бараму, бигем вайда талқат кунам, ихе хубаш. агар вақте ки худаш идея нест, чӣ хеле ки мегӯянд сага ба зур шикор бурда намешавад. ман ҳоли дирӯз як рӯз баҳс кардем ҳамин реп. ман гуфтам ҳамин аслан репсароён забонодопиёта зӯр хонагӣ. ҳамаш не. донишашон ба қувват. ҳамаш не. ман гуфтам ҳамин хеле байҳо менависанд, худошон менависанд, худошон идея доранд, фикрҳои андешаҳои зӯр доранд. аслан байҳо гуфтам донишдор ҳисобида мешаванд. ва чӣ идея худаш баромада истодааст. не, реперура да донишдор ҳисоб намекардаги давлат, фақат давлати тоҷикистон не, ҳамин тоҷикҳо фақат ҳамахе ҳисоб мекунанд ки реперо бесаводанд, кӯчагарданд. солҳои пеш ҳамахе буд ки хай бигем ки реп ай кӯча пайдо шид, лекин рӯз ба рӯз реп ба стадионҳову ба телевизионҳову ба ҳамаи ҷо уже биромад, ҳамаи ҷо да паҳн шид. ай вақташ будам ба савод будан, чунки вақте ки ту бесавод бошӣ, ту шеър нависта наметавонӣ. агар бесавод бошӣ, дароз давом намекунаи роҳ. агар ки ту фаҳмиш дошта бошӣ, ягон савод дошта бошӣ, таҷриба дошта бошӣ, дароз давом мекуна роҳ. ҳамон калимаҳои хориҷӣ истифода баредам, ҳамон калимаҳои омехта бо англисию, русию, тоҷикӣ кунед ҳам барои ҳамон ҳам дониш дакор ку, фаҳмиш дакор ку, ки вая дуруст истифода баред. мисол як историяи ишқа шумо реп карда рафта истодед, гуфта рафта истодед, бояд ки як пайвандӣ дошта бошад. бале, суд дошта бошад. барои ин шеърҳои бақувват навистан бояд аз ҳар одамои бо таҷриба, аз одамои басавод, одамои ба ақл қадри шиштихез кунӣ, аз якдигар ягон чиз омӯзӣ, бисёр филм тамошо кунӣ, бисёр музика гӯш кунӣ, бисёр китоб хонӣ, аз ҳамин баъд ягон чиз пайдо мешавад аз сари ту, бигем образ пайдо мешавад. ту агар образ дода натонӣ, ҳеҷ кор карда наметонӣ. барое ки мо ҳам художник ҳисоб мешавем, да, ҳамун расме ки художник дар коғаз мекаша, ҳамун расма мо шеър карда менависем. меҳтарин. як рӯз бо устодам аз донишгоҳ баромадем, устодам гуфтан куҷо меравед? гуфтам хобгоҳ. баъд шинед мошин. гуфтам ну як бора ҳамин хел мондан ки реп рафта истодааст аз мошинашон. гуфтам меҳрубон шумо репа дӯст медоред? гуфтам не устод, ман репа дӯст намедорам, қадар ба ман маъқул нест. гуфтам ки медонед дуруст бисёриҳо репа мумкин қабул накунанд, ҳамчун жанрам мумкин қабул накунанд, лекин дар олами мусиқӣ, дар олами ҷаҳон хоҳ нохоҳ шумо тан мегиред ми ва гӯш мекунед ми гӯш намекунед ми, ин жанр ҳаст, ин жанр ҳаст ва мухлисони худашро дорад. лекин акнун мана мисол баха 84 шонемси дигару ралик мана чӣ қадар репсароён баромаданд, на? лекин ман барои чӣ ба шумо мисол ихлос дорам медонед? баъди ана ҳамон суруди майла ман репа дӯст доштагӣ ҳастам. медонед барои ҳамин ман мисли шумо бисёриҳом мисол дар ҳамон
амфитеатр буд, мисол дар амфитеатрҳо хондед, баробар ҳама мехонд, дар чорабиниҳо мехондед. Ман ин қадр ба мусиқишу, ба ҳамун гуфторҳои шумо як история баъда ман фаҳмидам ки мақсади асосии репсаро дар чи аст ва барои чи реп месарояд. Ва дар асл ҳамин хел сухан набудааст, вай дар дохилаш дард будааст, сӯз будааст, гудоз будааст, ишқ будааст, муҳаббат будааст ки одамро марҳам як дору мешудааст. Ба монанди дории табталх нею, мисол дории ширинаке ки осонхӯр аст ку, мақсад муҳим даво мебахшад ку, монанди музика худашон. Ва ман имрӯз ошиқи реп ҳастам, хосатан мухлиси Карлион. Беҳтарин. Рафтем, махсусан ман калимаҳо гуфта рафтан мегирам, шумо бо ҳамин калимаҳои ман сохта рафтан мегиред. Хуб месанҷам. Байни ҳамаи шунавандагон инҷо смсҳо ҳамин хел ворид шуда истодааст. Ман албатта мехонам баъдан. Хуб, рафтем. Такси. Штагии мо дар дуруни такси музикаи Нэнси. Пул. Дар даст мо дорем каме пул, бо дорем барои духтара каме гул, барои ишқ мехонем, гапҳои зиёд мехонем, барои Нуриддини Зиёд. умед дорам ки мара бина умеда. Бахшиш зиёд. Маҳина. Дидам дар берун маҳина. Дидам ки дар танаш либоси маҳина. Соня. Ягон номи тоҷикӣ гирем, Соня ин номи италиански. Кулоб. дар шаҳри Кулоб, кули об ва пури об. шаҳри дилҳо. Туй. хуш омадед ба туи имрӯза, туи беҳрӯза. Арӯсдомод. имрӯз туи арӯсу домод, хонаи арӯс дар пеши пивзавод. Самовор. Самовор? дар пеши самовор акай бахтовар. зинда бошед. Карлион, саломат бошед. Хеле хушҳол ҳастем. Ва ҳамон таронаи Майла ки аз машҳуртарин таронаҳои зебои Карлион ҳисобида мешавад, як ҷой навбат боз ҳам месароем. хоб, рафтем. Карлион, рафтем. Селите лавиавз лавима, гап мегардоним бо малима, ахир ту меспори ҷарима, гирён дорум фарои далнима, гандат тули асалима, суни ту нарава пацанима, худта исло куни сари вақт, бадак мешай асалима, рӯзе барги дарах ҳама савз мешид, ай тори дарах себи нағз мечид, мағза мағз чикид, чашмомура дида маст мешид. чашмомура дида маст мешид. Вау! Курта зебидай да танаш, меганаш, нохтам маила. Магнитофону, саксофону, микрофону, рақсидану шаму баида. Ҳар ду линҷаш гул барин, олу барин, механда ҳама маила. ай хонаё чаш ту бариш, дур бариш, қадамам монда маида. курта зебидай да танаш, меганаш, нохтам маила. беҳтарин, саломат бошед, ташаккури зиёд, хаста набошед. Дар ҳақиқат ҳам хеле зебо ва илҳомбахшанда аст. Хосатан махсусан баъди оне ки шумо шӯҳрат ёфтед, дар ин жанр муваффақ гардидед, ҳамчун чеҳраи репи тоҷикӣ шуморо вақте ки шинохтан, бештару бештар дар тӯи маъракаҳо ҳам шуморо даъват мекарданд. махсусан нафаре ҳаст ки ошиқ аст, ошиқи ҳамин суратҳои шумост ва мухлиси ашҳадии шумост, даъват кардагӣ аст. ҳолатҳое буд ки дар тӯи маъракаҳо махсусан шуморо қабул накарданд ё нисбати шумо мисол ноҳурматӣ карданд? бигем аз байни 101 намхе тӯй буд ки ба шумо нақл мекунам. ман бисёр намехоҳам ягон чиза баҷо кунам ва ҳамин 1-2 сол пеш буд ва мерам амихе якум суруда мехонам ки дуюм суруда нав сар мекунам, як амакаш амихе нӯшидагӣ осмон да паридеста миём микрофон ай дасту мегирад, мегум ҳазору ҳамад, мегум мебром мерам, бигем мебром мерам, хай яқибам якчанд нафар амихе давида меброянд.
биё обратно мерем туй мерем майли суруд нахонен некишинен мегум ташаккур зиёд ма ай туй уже сер кардам ва рафтам хона короче ам хе ай байни 100 туй якта ам хе шид ки зиқам нашидам хай фаҳмидам ки чунки кадрои пешина репро ва музикои моро қабул намекунанд леки бисёри ҳолатҳое мешавад ки мардакҳои ай 40 сола 50 сола боло гӯш мекунанд бо ҳолате мешавад ки бо ай 40 сола 50 сола боло қабул намекунанд ҳар хел ҳолатҳо мешавад бигем зиқ намешавем зиқ намешавад фикрашам намекунед бале бале беҳтарин дар ҳақиқат махсан зиёд духтарон низ шуморо бисёр дӯст медоранд махсан муроҷиатҳо мешавад бояд вохӯрем бинем ягон дигару дигар чиз махсан дар ин гуна ҳолатҳо чӣ гуна муносибат мекунед дар ин гуна ҳолатҳо беҳад ҳам кам мешаванд чунки ман тез кӯдакома бигем сторис мекунам публикатсия мекунам ва хайрият ки духтаракҳо баақланд бисёри духтаракҳо баақланд ва намехоҳанд мақсад оилаи як каста кордор шаванд ба ҳамин хотир мо беҳад кам мешавад хеле ҳолатҳо ва агар ки шаванд ма нағза как фаҳмонда метиём ки дакор нест коро яъне ки не хе коро дакор нест махсусан дар ҳаёти шумо набуд ин хел лаҳзаҳое ки аз пушти мисол як духтар аст ки ба оилаи шумо дахолат кардааст ҷанҷол шуда бошад не хе шудагӣ нест ва худмам сахт кӯшиш мекунам ки ҳолатҳо нашавад беҳтарин дар ҳақиқат вақте ки ҳунарманд рӯи саҳна мебарад албатта ба ӯ ҳама бо ҳавас менигаранд масалан мехоҳанд ки бо ӯ акс гиранд сурат гиранд ва умуман номаҳо навишанд ишқашонро изҳор кунанд ва бо ӯ бошанд умуман наздик бошанд мақсад нафаре ҳаст ки аз шумо хафа шуд барои суратгирӣ ё ки не умуман ҳамчун мухлис буду хафа шуд ва ба гӯши шумо расид ҳамин чиз бале хеле ҳолатҳо мешавад ки мақсад мо вақти зиёд надорем ина баъд аз консертҳо агар мо истему бо мухлисон сурат гирем то пага саҳара одам пайдо шидан мегираву мо сурат гирифтан мегирему бигем тамом намешаванда ҳам хел ҳолатҳо мешавад ки хай аз байни 20 кас 5 таш қати сурат мегирему ягон мегирезу мерам даруни мошинам да мешинам мерам мақсад аки ин момента бояд ай мо хафа нашаванд ин момента фикр мекунам бояд ҷурагиҳо махсан дар ҳаёти шумо чӣ хел аст масалан хиёнатҳо буд умуман ба қавле дар пушт кор заданҳо буд бале ки аз бовари шумо баромад ки ба ҳама инсонҳо ин гуна ҳолатҳо дар ҳама инсонҳо вохӯрда мешавад агар шумо ҳамин бигем творчествои моро ва ай гурӯҳи моро аз пеш агар репа дӯст медоштен ай пеш агар бигем пайгирӣ мекарден шумо мефаҳмиден барое ки бисёри ҳамин ҳолатҳо байни ҳамин реперо шид ҳамин чизое ки на шумо мегӯянд аз пушт халондану аз пушт гап задан ҳамин чизо рӯи мардум биромад рӯи мухлисон биромад агар шумо аз пеш пайгирӣ мекарден ҳамин чизоро медиден ва мухлисо ҳам медонанд ҳамин чизоро барои ман шарт нест гуфтан да яъне ки дар тавассути инстаграм ютуб бале хеле чизо бисёр буд ҳамин махсусан дар даруни реп хеле чизо беҳад бисёр буд инач хеле ки охирон лаҳза ҳамин берӯз шарифӣ ва фирӯза ҳафизова як муноқиша кардан дар интернет ҳамин хеле ҳолатҳо бигем дар даруни реп ҳар рӯз қариб мешуд лекин бо паго ҳам хеле даст медодану дӯстӣ мекардану бо якдигара паддержка мекарданд худатон мухлиси кӣ будед дар тоҷикистон ман мухлиси аз аввал мухлиси мастер исмаил ба 84 абада ва аз дигар давлатҳо мухлиси баста василий вакуленко мухлиси гуф мухлиси мияги ва энди панда мухлиси тупак биайҷи нотариус эминем 50 цент бисёриҳо буданд ки ман то ҳозира гӯш мекунам бисёриҳо ҳастанд ки то ҳозира гӯш мекунам барои худмон як таҷриба мегирем ягон чизи нав ёд мегирем ва ҳаловат мебарем боре шудааст ки онҳо фикру андешаи худашонро нисбати фаъолияти шумо гуфтанд нисбати эҷодиёти шумо гуфтанд ки карлион зуд баромадааст ё ки нито баромадааст ин ҳолатҳо буданд беҳад ҳолатҳои хушҳолкунандаанд ба 84 низ мастер исмаилам абадам бигем фикрҳои худшонро нисбати ман аз пеш дар ягон интервю дар пеши ягон каси дигар гуфтагиянд ман беҳад хурсанд шидагим чунки вақте ки кумири туро таъриф мекунад ва кори туро ҷиддӣ медонад ва қадр мекунад и беҳад моменти хушҳолия
соли 2055 ро тасвир кардам гуфтед. Бале, бале. Бед камтар тақдими мухлисон гардонем ки ҳамон репҳоро мақсад ҷавониашонро ҳамон айёмҳои ширинашонро ёд биёранд мақсад. дар ҳамон шеъре ки дар бораи 2055 аст, мисраҳои аввалаш ҳама хелае ки мову ту пиркам пир 2055 дар дасти пиркам пир даҳсову пири ранҷ мо соҳиби навасо мувофиқи ҳавасот ту хонашӣ нафақахӯр ма да хона расом бачаи майдакии абдулло мегад гренмаза даёшӣ буду ма годфаза ози гренфаза костюма биёр имрӯз вохӯри қатъи авлодай хелаши надидамшон дилай хирсанди ҳаводай чӣ хеле ки гуфтам бачаи майдакии абдулло мегад гренмаза ин писари май абдулло яъне ки бачаи писари мо тура биби мегӯяд бо вуҷуда гуфтагим ки вохӯри қатъи авлодай ҳамин авлоде ки мо гуфтем ки 16 нафар 18 нафар будем як гурӯҳ будем ҳаминро дар назар дорам бигем ишқи ошиқимона дар 2055 уже дидестам ва гуфтестам ки ҳамин агар ҳамин сол биёяд ҳамин мешавад дар уҷа бо гуфтагим ки зодгоҳи мо вилоят мешавад яъне ки шаҳри кӯлоба дар назар доштам. офарин саломат бошед. хуб аз хеле таронаҳои дигари Карлеон ин пора пора буд дар ҳақиқат ҳам дар дили дидаи мухлисони зиёд ҷой гирифт ва ин таронаро ба баробари баромаданаш ман ҳам шабу рӯз гӯш карда истодам ва дар ҳақиқат ҳам дилма карди пора пора аҷоиб бисёр хушрӯ зур ва бед ман оҳанги онро мегузорам ва мо месроем якҷоя рафтем. кай диди суратам да лаптоп вақте пушти пардам метофафту сипарӣ шидан рӯзу ва ҳафту овозош да гӯшом медод пафтур нафорид рафтур одами ин будай баъзе вақто хела қин будай фикр мекам мара рост мега фаҳмидум вале ки финт будай дили ман мебинад дарда дили ман мон паси дарда паси маска паси парда зебу сурат нодамда зебо сурат нодамда дили мо пора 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 ӯ дили мара зора дора зора дора осмони форам фора борони шохлам бора баҳонаи хона дора дили мо пора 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 ӯ дили мара зора дора зора дора осмони форам фора борони шохлам бора баҳонаи хона дора. оли дар ҳақиқат зинда бошен зинда бошен ин дар ҳақиқат зинда дигар хефт аст махсусан дар наушник гӯш карда истодам аҷоиб кайф фурсате расидааст ки ман ба смс паёмҳое ки инҷо ба унвони барномаи мо ва барои шумо дастрас гардидааст як ба як мехонам. Карлеони азиз хоб азиз навиштаанд ассалому алайкум ман ҳамноми шуморо дӯст медорам ва дар ҳақиқат мухлисатон ҳастам. хосатан ман як история дорам чӣ хел ба шумо дастрас кунам ки сароед гуфтанд. хуб хел одамо бисёр мешаванда. бале ин хел одамо беҳад бисёр будам бигем ки як 40-50% ҳамин сурудои мо ҳамин история мардумай бисёр ба мо пешкаш мекунанд ки ина историямо ба шумо нақл мекунам агар ба шумо ҷолиб бошад ҳамира гирен суруд кунен. ҳатман метавонанд дар инстаграми мо нависанд дар унҷа бо дар инстаграми мо дар шапкачаи профил сурат рақамҳои телеграм ҳам ҳаст метавонанд ба мо муроҷиат кунанд агар ба мо маъқул шавад ҳатман мехонем. беҳтарин дигар шунавандаи аз меҳрубонумон садафмо навиштанд аки Карлеон беҳад дӯстатон медорам лаҳзаҳое буд ки шумо реп менавиштеду гирья мекардед. хе ҳолатҳо набуд сахт таъсир намерасад бахшиш хе ҳолатҳо набуд. хуб махсусан баъзеҳо эҳсосӣ ҳастанд яъне шумо эҳсосӣ нестед эҳсосӣ ҳастму не эҳсосӣ ҳастму лекин барои навистан не шояд ягон филмеро дида бошам ки ягон беҳади бад эҳсосӣ бошад ва ман гириста бошам бисёр одамо мешаванд хеле лекин аз хел шудагӣ нест ки ман нависта бошам ба қатори навистан
гиря карда нависта бошам. шараф навиштан. Ассалому алейкум, Азия Плюс, Карлионро шунида истодаем. Суол дорам. махсан бисёриҳо албатта пинҳон медоранд. дуруст имрӯз оилаи хушбахт дорад, лекин ӯ аз ишқ сӯхта буд, махсан дарде буд, хиёнате чашида буд гуфтанд. аз ишқи кӯдакиҳо шояд дар назар бале доранд. ҳамин чиқеле ки шумо қайд кардем кӯдакиҳо ҳамн давраи кӯдакиҳо буд. ира даже гуфтан дар корам нест ва сӯхтанам дар корам нест, фикр карданам дар кор нест, барое ки ишқи кӯдакӣ ин мегем ишқи асосӣ нест. Озе ҳамаша гӯям ага дар хона дигар роҳ нест. ҷуни марг ман медонистам ки ин хеле бигем ишқи кӯдакӣ чӣ нест, муҳим нест. озе шуморо мисол ҳамсаратон оилатон бисёр хуб мефаҳмаданд дар ҳама ҳолат. махсусан гуфта истодаед ки доимо аз пайи ман аст, доимо ман меҳр дора. ман роҳе ки шумо интихоб кардаги ҳастед дастгири шумо ҳастанд ва ин чизҳо монеа шуда наметавонад. бале бале ба ҳама мегӯем дӯстони ази дили дида ҳеҷ чиз монеа шуда наметавонад. бале хоб инҷо тоҳир навиштанд. ассалому алейкум, Карлион бисёр бисёр дӯстат медорем, эҳтиром мекунем. дар Москав консерт дорӣ, мо туро интизор ҳастем, аз Русия шунида истодаем, беҳад мунтазирем. хоб трекои нав мешавад гуфтанд. бале бале салом ба Русия, ба он бародар. сахт интизор бошем, барое ки сахти бад термоядерӣ мешава. беҳад тайёрӣ дестем ва боварӣ дорем ба ҳама маъқул мешава, на танҳо ба тоҷикон, балки ба узбекону, ба қазоқону, ба қирғизону, ба русони Русия. 13 апрел дар шаҳри Москва баргузор мегардад. онҷо дар main stage. хоб соати чанд охоз меёбад онҷо бо вақти Москва? бигем ки ҳамун маҳфил худаш ягон 5-6 соат давом мекунад, ами баъди обед сар мешавад, шабона тамом мешавад. худаш онҷо пеш аз ин дар онҷо будед шумо ё ин дигар саҳна аст? усол бигем усол дар Наврӯзӣ будам ва имсолам медонам аллакай ки ҳамун программаи Наврӯзӣ чӣ хеле усол ҳамин соатҳои 2-3 сар шид, соати 7-8 тамом шид. шумо бештар зинда мехонед, махсусан баъзан текстҳо аз хотиратон фаромӯш мешавад, матнҳо? не, аз ҳисоби ки бисёри баъд замзама мекунем, бисёри баъд ҳамаи ҷода мехонем, мақсад ки ҷода даъват мекунанд мехонем, аллакай ҳамун чизо аз ёд шудагиам дар сар. бигем шанси фаромӯш кардан надорем. агар хонда иста боши, ягон касро ташвиш дода иста боша, ин момента фаромӯш мекунем, лекин агар ҳеҷ касро ташвиш надода иста боша, фаромӯш намекунем, чунки чиза худат навистагӣ худат нақстар медонед. агар ягон каси дигар ба ман нависад, мумкин ма фаромӯш кунам, барое ки чизи дигар каса, яъне ки чизи хидмони бигем таваллуди хидмонайда. беҳтарин, саломат бошед. хоб Сафарҷон навиштанд, аки Карлион зинда бошед, бисёр дӯстатон медорем, пешравӣ мехоҳем. Брат навиштанд, ташаккури зиёд, саломат бошед. умед навиштааст, Карлионро бисёр эҳтиром мекунем, бачаи хуб аст ва репҳои беҳтарин ҳам дорад, пайваста гӯш мекунем. удачи навиштанд, ташаккури зиёд. Меҳрон шоҳ навиштанд, Меҳрон шоҳ навиштанд, ассалому алейкум, Карлион таға навиштанд. саломат бошед, муваффақият. бисёр хурсанд шудем ки дар Москва винабад боз вохӯрӣ бо мухлисон ҳаст. дӯстат медорем ва албатта меравем гуфтанд. хоб Маҳина навиштанд, ассалому алейкум акии меҳрубон, ман мухлиси ашадии Карлион будам, ончуноне ҷавон ҳастанд ки ман гумон накарда будам ки он кас оила дорам, бисёр дӯст медоштам, айни ҳол гирья карда истодам навиштанд. ваҳ Pilshkani.com дер шуд. Pilshkani production. пояз рафт билет сӯхтан. Гам зиқ нашавед. зиқ нашавед. хоб дар он дунё не аз ман зуртар шавед. не, камда дилшуно бардоред. хоб шукрона навиштанд. маҳпураро хонед гуфтанд. чира? маҳпура донед? моҳпарӣ. бале. хоб марҳамат. рафтем. Опана моҳпарӣ чангак суни дарё парид, маҷбур хона тило барӣ, кияё парид моҳи тило барин. махсусан барои шумо. саломат бошед, ташаккури зиёд. хоб боно навиштанд, ассалому алейкум, Карлион туро дар Русия интизор ҳастем, беҳад дӯстат медорем. хоб инҷо махсусан боз ҳам савол пайдо шуда истодааст ки бубинед дар қатори дигар ситораҳои ин қадар бузурги шарқ, махсусан шабнами Сураё, Юлдуз Усмонова, боз як нафари дигар, Нурлан Насиб, махсусан шуморо ҳам даъват кардан. ба фикратон сабаб чист ки махсусан Карлион бошад онҷо? сабабаш фикр мекунам дар
ғарибӣ моро бисёр гӯш мекунанд ва ин як сабаб аст ва дуюм сабаб ҳамин ки соли гузашта мо беҳад ба фикри худам ва ба фикри бисёриҳо беҳад хуб баромад кардем дар наврӯзи усола ва ҳаминам сабаб шуд ки боз моро даъват карданд ва кӯшиш мекунем ки бо солҳои дигар дар дигар давлатҳо ҳам баромад кунем чунки музика граница надорад. кӯшиш мекунем ки музикаи моро на танҳо дар Тоҷикистон ва рӯз ба рӯз ва сол ба сол музикое кунем ки дар дигар давлатҳо ҳам маъқул шаванд. беҳтарин. формулаи хушбахтии шумо умуман чи аст? шумо дар кадом ҳолат танҳо ва танҳо худатонро доиман хушбахт эҳсос мекунед? мисол имрӯз шумо хушбахтед ва ягон ормон, ягон орзуе буд ки амалӣ нашуду монд ва то имрӯз дили шуморо ҳама вақт пеш аз ҳама ман шукргузор мешавам аз ҳама зиёд ва фикр мекунам ки ҳамин шукргузор будан ин беҳад хубе ва вақте ки ту ягон чиза зиқӣ мекуниву гирия мекуниву ягон чиза мегӯӣ нашид чунки ҳамаш ба хости Аллоҳ ва ҳама вақт бояд шукргузор бошем. шукр гуфтан дар кор тамом. чизе мо дорем бояд ҳамин чиза медоштем. ягон чизе ки мо надорем значит мо чиза бояд намедоштем. беҳтарин. خب صحبتتون بسیار گرم و منور است و اینجا اسمس پیام‌های زیاد اومده است. خب میرشکر، نادر، فرزانه، خب اینجا دیگر شما گل افزا، من یکم میگم نسیم جان، بحردین، تشکر زیاد و دیگر نفران دوستان وقت به نهایت کم است. اینجا ما سه نقطه میگذاریم. با شما بودیم من مهربان زاکری در آسیا پلیوس و همراهی من ریپسرای مشهور، چهره موفق در عالم شو بیزنس کارلئون. عزیز خوش آمده. تشکر زیاد برار. دوستان و آسیا پلیوس بمانید، ما رو ترک نسوزید.